салом дӯстон, дар шабакаҳои иҷтимоӣ менависанд ки гӯё бозингари ӯзбекистонӣ Ҷалолиддин Машарипов нахустаст ба Роналду рақами 7 худро диҳад ва барои ин дастаи Ал-Наср ӯро ба фурӯш гузоштааст. Мо аз ҳама пеш хабар дода будем ки футболбози ҳамсояи кишвари мо аз омадани Роналду қаблан рақами худро ба 77 иваз кард. Аз ин бармеояд ки маҷаллаҳои машҳур маълумоти бардурӯғ медиҳанд. Аз ин хотир канали моро пайгирӣ кунед то аз хабарҳои охири футбол сари вақт огаҳ шавед. Лайк ва обуна шудан ва ба зангула задан он чизҳое ҳаст ки мо ҳамеша аз шумо хоҳиш мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ баъди ҷоми ҷаҳон баргашт ва моро то рақобатҳо интизор мебошад. Ливерпул ба меҳмонӣ Брентфорд меравад. Дар Англия моро рақобат байни ду лидери ҷадвал Арсенал ва Ньюкасл интизор аст. Манчестер Юнайтед дар Олд Траффорд Бормундро пешвоз мегирад. Дар Серия А бозии давр байни Интер ва Наполи мегузарад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамлагари дастаи Реал Мадрид Карим Бензимаро кайҳост ки ба дастаҳои Премер-лигаи Англия раб медиҳанд. Айни ҳол гапу чап дар бораи гузариши ин футболбоз ба дастаи Арсенали шаҳри Лондон бисёр рафта истодааст. Дастаи шаҳри Лондон дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мебошад. Габи Жезус то охири мавсим ба ин даста кӯмак карда наметавонад. Аз ин лиҳоз лондониҳо дарк мекунанд ки барои пойгаи қаҳрамониро то охир расондан ҳайати қавӣ лозим аст. Қаблан дар бораи гузариши эҳтимолии Криштиану Роналду ба Арсенал хабарҳо баромаданд, аммо ҳамлагари 37 сола роҳи Арабистони Саудиро интихоб кард. қарордади Карим Бензима бо дастаи Реал Мадрид то тобистони ҳамин сол муҳлат дорад. Дар наздиктарин фурсат мадридиҳо ба ҷустуҷӯи ҷойгузини Бензима мешаванд. Дар сатҳи роҳбарияти Реал Мадрид дигар ба футболбози фаронсавӣ умед ва боварӣ зиёд надоранд. худи Бензима ният дорад ки карьераи худро дар дастаи Реал Мадрид ба анҷом расонад, аммо агар шамол аз тарафи Мадрид набошад, пас Бензима маҷбур мешавад ки дар пайи андешаи ояндаи худ шавад. бозии ин мавсими Бензима аз мавсими қаблӣ ба пуррагӣ фарқ мекунад. дар ин мавсим бозӣ ва натиҷаҳои ҳамлагари фаронсавӣ бад шуданд. қаблан ҳам футболбозони дигаре буданд ки мехостанд карьераи худро дар ҳайати Реал ҷамъбаст кунанд, аммо роҳбарияти дастаи шаҳри Мадрид ҳамеша нақшаҳои худро ва таври вақт нишон медиҳад дар бисёри ҳолатҳо ҳақ ба ҷониби онҳо баромадааст. футболбози фаронсавӣ аз топ 5 чемпионатҳо дар Фаронса ва Испания бозӣ кардааст. шояд акнун навбати он фаро расидааст ки ин ҳамлагар маҳорати худро дар Премер-лигаи Англия бисанҷад. худи Бензима дар бораи таваҷҷӯҳи Арсенал ягон шарҳе нагуфтааст, аммо агар Реал қарордодашро тамдид накунад, Бензимаро метавонем дар чемпионати Англия бинем. Бенуя Бадиашвили бозингари нави дастаи Челси. Ин аллакай маълумоти расмӣ аст. Бисёриҳо бар он назар ҳастанд ки дастаи шаҳри Лондон ким кадом бозингарони номаълумро мехаранд ки ба ҳеҷ чиз қодир нестанд. ҳамин Будиашвили ҳам дар сатҳи чемпионати Фаронса 4 мавсим гузаронд. дар чемпионати сатҳи баландтар ӯ худро чӣ гуна нишон медиҳад, ҳеҷ кас намедонад. Будиашвили ҳам на бо нархи арзон харидорӣ кардан, балки 38 миллион барои ҷалби ин футболбоз харҷ карда шуд. бозингари ҷавонро дар Лондон бояд бисёр чизҳо омӯзонад. дар Монако ин дифоъгар мавсими дуюмро паси сар карда истода буд. ин мавсим ӯ 2 гол ҳам зад. дар баробари камбудиҳое ки дар бораи ин футболбоз мутахассисони соҳа ишора мекунанд, боз метавон фоидаҳои ӯро ҳам барои лондониҳо ишора кард. барои мисол айни ҳол дар Челси дифоъгарони осебпазир бозӣ мекунанд. ҳамчунин Силва пагои дигар 39 сола мешавад. Кулибали ҳам ба 32 солагиаш хеле наздик аст. Будиашвили метавонад он бозингаре шавад ки дар Челси ба муддати солҳои тӯлонӣ бозӣ барқарор нишон диҳад. вақтҳои охир дастаи шаҳри Лондон бо дифоъгарон ҳам мушкилӣ дорад. ҳимоятгароне ки бо умедҳо ва нақшаҳои бузург ба Челси меоранд, нақшаҳоро бароварда карда натавонистанд. Лука Модричи 37 сола бозингаре ҳаст ки дар чунин сину сол ҳам талабгорони зиёде дорад. бисёртар бо назардошти сину соли ӯ акнун дастаҳои берун аз Аврупо ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. барои мисол ду номзади асосӣ барои ҷалб кардани нимҳимоятгари хорватӣ дастаҳои Ал-Насри Арабистони Саудӣ ва Интер Майамии кишвари Амрико мебошанд. худи ӯ то ҳол дар сатҳи баланд бозӣ карда истодааст ва мехоҳад корномаи худро дар дастаи Реал Мадрид идома медиҳад ва маҳз дар ҳамин даста онро ба итмом расонад. вале ин албатта аз формаи варзишии ӯ вобастагӣ хоҳад дошт. агар бозиаш Пересро қаноатманд карда натавонад, новобаста ба хизматҳои бузургаш ӯро бемалол ҷавоб медиҳанд.
дастҳои Ал-Наср ва Интер Майами дар ҳамин равзанаи трансферӣ бо пешниҳодҳои худ ба назди Модрич омаданд, аммо бо сабаби он ки Лука мехоҳад корномаи худро дар Аврупо идома диҳад, ин пешниҳодҳоро рад намуд. Ниҳоятгари хорватӣ ба ин дастҳо ишора кардааст ки соли 2024 метавонад ба ин пешниҳодҳо таваҷҷӯҳ кунад. То он дам маълум нест ки Модрич дар кадом ҳолат қарор мегирад ва формаи варзишиаш чӣ гуна хоҳад буд, вале як чиз аён аст ки то он даме ки формаи ӯ хуб бошад, Реал ҳам тарафдори он аст ки Модрич дар сафи ин тим бозӣ кунад. дар сафи дастаи Барса метавонад боз як ҷавони дигар пайдо шавад. Ин Юсуф Мукоко аз дастаи Боруссия Дормунд мебошад. Дормундиҳо пешниҳоди охиронро ба ӯ карданд. Онҳо омода ҳастанд ки ба Мукоко дар як сол тибқи шартномаи нав 5 миллион дар як мавсим пешниҳод кунанд. Ва аммо худи футболбоз ва атрофиёни ӯ бар он назар ҳастанд ки ин маблағ хеле кам аст. Ва Юсуф дастаҳои зиёд таваҷҷӯҳ доранд, вале ӯ Рушод мегӯяд ки орзуи бозӣ кардан дар Барселонаро дорад. Ягона мушкили Барса бо ин футболбоз ин аст ки бозингари ҷавон мехоҳад дар дастаи бозӣ кунад ки он ҷо ситораи асосӣ бошад, аммо дар Барселона алахусус дар хатти ҳуҷум рақобат барои мавқеъ хеле зиёд аст. Агар Мукоко ситораи асосӣ будан хоҳад, пас дар Боруссия истад охир. Гузашта аз ин, ба фарқ аз клубҳои дигар, Барселона бо сабаби мушкилиҳои молиявӣ ба Юсуф маоши камтар хоҳад дод. Мукоко бояд ба ин ҷиҳати масъалам омода бошад. Маҳз бо сабаби проблемаҳои молиявӣ Барса зимистони соли ҷорӣ имконияти ҷалби бозингари ҷавонро карда наметавонад. Каталониё бояд тобистонро интизор шаванд. Он вақт шартномаи Мукоко бо дастаи Боруссия Дормунд ба анҷом мерасад. Қарордодҳои навро ӯ рад карда шудааст, яъне тобистон агенти озод мешавад. ба ҳамин тамом, боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бородарон дар паноҳи Аллоҳ.